бадахшон дарвозаи тиллоии тоҷикистон. сайри нотакрори мавзеъҳои боми ҷаҳон. қадамҳои гурӯҳи эҷодӣ аз хоруғ то маконҳои таърихиву асрорангези ноҳияи ишкошим. маъбади будоии ки мо дар инҷо қарор дорем ягона маъбади будоӣ аст ки дар ҳудуди вилояти Бадахшон қарор дорад. лаззати хӯроки миллии бадахшӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. ҳунар, истеъдод, расму оин ва дигар суннату асрори як гӯшаи биҳиштосои тоҷикистон рӯзҳои наздик дар тревел шоуи қадам ба қадам аз равзанаи ҷаҳоннамо.